алейкум дӯстони азиз, созен назен саломатиё хубай духтарако. Бори навинка омадагия дар магазини 3600 сомона. Марҳамат, биёин бозори Корвон, тарафи Тилло бозор, подвал дуюм қатор. Рақамҳои савдогара мемонам. Марҳамат, нависен. Духтаро инамҷа се либос 100 сомона чизе мегирен, се либосаш 100 сомон. Беҳад войко хушро омадагия бар размерои калон пристабден. Марҳамат, ина то 5-6 солара размер ҳаст, ина бачагишай бо материала кушнам хушрувай се танам хали мисол 100 сомон. Баъд ина духтарона омадай, духтарона инамудаш размераш расветкошам нишон тиен, инамудаш размераш духтаро то ҳами 3 солара тақрибан мешава, а 1 сола то 3 солара мешава. Агар харобак боша 3 сола. Мана нигоҳ кунед, се та расветкаи фасон дора. Мана се та хали комплект 100 сомон. Духтарако доставка надоран, леки шумо метавонед хитон омада ай пеш бинед. Ира бинед материалаш чӣ хушрӯи микровелветай материалаш шута мепӯшонед кӯдакда. Ана духтарона размери калон боша, инами намудастай расветкои фасон овардаган, иам се донаш 100 сомон. ҳамқа хушрӯи материалаш духтарако. Ина бо биёен бинед хитон сиёҳуш ҳастай, ина малиновиш ҳастай, ана баъд ина цветш ҳастай. Мана духтарако то 4-5 солара мешавада иш. Хулоса беҳтарин вариант то 6 солада мешава, агар 6 солаи харобак боша. Ино боша то 7 солара размер аста. Иам се либосаш 100 сомон двойкои фасон. Аз инам чандта ваяй расветкаи духтарако. Марҳамат, биёен бо айпеш борошона бинен беҳтарин навинкораш мода овардагиян. Ана иҷада бо размерои майда чӣ хеле ки мепурсан. Ина бинед намиё ҳамаш се либос 100 сомон. ай бори дигар такрор мекунем. Бозори Корвон, тарафи Тилло бозор, мана 7 дарвоза, подвал дуюм қатор. нигоҳ кунен, иқаи двойка чои хушро вардиян. мана расветкаҳош, ина двойкои фасон, ино калонакан аҳамият битен. И ҳами то 2 солаи размераш. ана баъд бо ҳаста ина модело. аз ҳар якташ бо расветкаи духтаро. ана иба фасонак, мана материалакаш хушрӯ. иш дига фасон будай, иш дигар фасон. ино бо расветка дорана. ина миёям ҳамаш духтарако се либосаш 100 сомонай. ана киртачаошон фасонай. азиам чандта расветкаяй. мана бинед чӣ хел расветкаи фасонак доран. ина бо двойко ҳастай. хулас беҳтарин навинко овардагиян. касоне ки либосгир будан биёен. мана бештар иҷада то ҳами 2 сола 3 солара бисёри борошон то ҳами 2 сола 3 солада ҳастай. леки размерои калонам меёбем. бисёр нестай варианташ, леки ҳастай. метавонем ки омада якта дутаи биёвен. ина хулоса иша бинем бо духтаро. материалшам қафасон, ира двойка хушрӯчан. инора бинен. ина мишкачара пристабдан духтарако омадай бо. диден и медонед ҳамин навараждёни да мешавада то ҳами 3-4 моҳара меша. материалш фасонай иам хел. шумо метавонед мисол яктаи гирен. баъд 100 сомон мешава. ана бинен. ина навинко ҳаст, хай иё ҳастай. намино ҳамаш сеташ 100 сомон. инамиам то ҳами синфи 1 дира мешава духтаро. ази бо 2 та расветкаяй. мана 1 расветкаш, 2 расветкаш. ана диёрошон ба качестваш зурай духтаро. ази чанд расветкаи брижача катян. иам ҳам хели сеташ 100 сомон то 2 солара размер дора. инаи фасонаш бо дига хелай. мана аз ин бо фасонакош бо дигар намуд. хулас духтарако бор бисёр биёен бинен борошона. ана иёра мехоҳам нишон тиёмтона. ино кам омадагиай. марҳамат, касе успед мекунад се либосаш 100 сомон. спортивкаи фасони духтаронаи дета расветка дора. грязнорозовию бардовый. и ҳами то синфи яка тақрибан мешава духтаро. то ҳами 7 солара размер ҳастай. мана спортивкачаи фасон 33 сомон да ки хеле метия духтаро. биёен ҳатман айпеш бинен. ина ёям качествои зуршай. ана бадана ино качествои нағзай духтаро. ира бинен ишам ҳам хеле сеташ 100 сомон. ана як чиз дигара мехоҳам нишонтон битиям. марҳамат, аз ино медонед то ҳами
12 солара ҳастайда, то 12 солара размер ҳаст. Сирх дора, сиё дора. Мана ино туничкаи дарози хушрӯ. Марамад материалш беҳад фасонай. Инак то 12 солара. Ишам ами 3 дунаш 100 сомон. Качествашда гап нест, духтаро пушаймон намешавен. Ҳатман биёен бинен. Ана баъд чира нишон додани будам тона духтарако. Сумочкаҳои фасоновардиан. Иёям ам хали сеташ 100 сомон. Мана чанд намуд. Надиден? Ҳамино 3 дунаш 100 сомон. Барои садик кудако биёен ҳатман гирен. Ана инчунин духтарако. Инаи шортику майка омадагиай. Инаи намудуш 20 сомонай. Неки материалшам хушрӯй то ҳами 2 солара меша. Якним 2 солада мешава. Чандта расветкай. Сирх дора, сери дора, сафед дора. Материалакошо наҷоиботай биёен ай пеш бинен. Ин намудуш 20 сомонай комплекташ. Ана ин намудуш инак пакетайко ино то 2 солара мешар. Ира бу материалш бодигатаракай. Нархаш сеташ сатсмая. Хулоса биёен духтаро ҳатман борошона бинен. Бояд спортивкаи фасони дига ҳастай урам хостум нишонтим. Уна ваё чӣ намудан? Ҳозир нишонтон метам духтаро. Ба ҳазур тамошо карда интихоб кунен. Мана спортивкае ки нишон додам ку размерш калон гуфтум духтаро. Ина бинен. Иҷада ҳастай. Ана инора бинен расветка доран. Ино ҳамаш калонака на? 5-6 сола мепурсен духтаро. Инами спортивка мешава 5-6 солада. Мана ҳама ина ё бу материалошон фасонай. Мана каседа даркорай. Се либосаш 100 сомон биёен нархи беҳтарин качи харидорӣ кунен. Ана бадене диёра диден кабутак. Иям амхе 4-5 солада мешава фасонай. Хулас тамошобинони азиз, навори имрӯзамона ҷамъбаст мекунем. боварӣ дорум маъқултон шид. рақамҳои савдогар ҳастай. чизе нафаҳмиден бо метавонед маълумоти бештара аз хичон пайдо кунен.